қиссаи марди камбағал ва зиндониён. як марди камбағали бехонумон барои гуноҳҳояш зиндонӣ буд. азбаски баднафсу беинсофу муштзур буд, ҳиссаи зиндониёни дигарро мехӯрд. ҳамин ки зиндонбон нону таом меовард, вай ҳозир мешуду луқмаи дигаронро нӯшиҷон мекард. зиндониён безор шуданд, хостанд ки аз ӯ халосӣ ёбанд. рӯзе намояндаи қозӣ ба зиндон омаду то шикояту дархости зиндониёнро гӯш кунад. ҳама бо як овоз шикоят пеш оварданд. ин марди камбағал моро ба ҷон овардааст. шабу рӯз ҳаққи моро мехӯрад ва мо гушнаву ташна мегардем. ин арзи моро ба қозӣ калон расонед. намояндаи қозӣ арзи зиндониёнро ба қозӣ расонид ва қозӣ бошад барои муайян кардани ҳақиқат марди камбағалро ба наздаш даъват кард. ту чаро ҳаққи дигаронро мехӯрӣ? пурсид қозӣ. мард ҷавоб дод: ман марди камбағали бехонумон ҳастам. агар нахӯрам мемурам. қозӣ гуфт: ман туро аз зиндон берун мекунам. марди камбағал ба илтиҷо даромад: ин корро накунед. ман берун аз зиндон чӣ мехӯрам? қозӣ ба ғазаб омад: туро аз зиндон берун мекунам, кӯча ба кӯчаву бозор ба бозор мегардонам. ба мардум мегӯям, ки ин чизу чора надорад. бо ӯ муомила накунед, чизе надиҳед, то ки шуморо фиреб медиҳад. рӯзи дигар марди камбағалро ба майдон бароварданд. он ҷо марде бо шутураш меистод. шутурашро гирифтанду ба он марди камбағалро савор карданд ва гирди шаҳр гашта дод мезаданд: ин мард чизе надорад, фиребгар аст. ҳушёр бошед, фиребатон надиҳад. соҳиби шутур аз паси онҳо медавид ва мегуфт, ки ҳаққи хизмати шутурашро диҳанд. касе ба фарёди ӯ эътибор намедод. ниҳоят шаб шуд. намояндагони қозӣ марди камбағалро ба ҳолаш гузоштанду рафтанд. вай монду соҳиби шутур монду шутури хаставу беҳол. соҳиби шутур ба марди камбағал гуфт: акнун ҳаққи хизмати шутурамро ту деҳ. марди камбағал дар ҷавоб баланд хандид: то ҳол куҷо будӣ? нашунидӣ, ки мегуфтанд: ин мард камбағал аст, чизе надорад ва бо ӯ муомила накунед. соҳиби шутур ҳайрон монд. марди камбағал ҳам ҳайрон буд. намедонист, ки ба куҷо равад, зеро дигар ба зиндонаш роҳ намедоданд.